дуруд ҳамҷиёрони азиз, мо дар шаҳри Панҷакент ҳастем, ана колхозчиён. имрӯз мо меҳмони устод бобои Фазлиддин шудем. Сабаб шуд ки ин кас назди мо муроҷиат карданд барои миёнашон. ина мо ҳамроҳии шогирдамон Мавзунахон омадем хонаи ин кас. мо меҳмон таклиф карданд мора, тавбат ҳам гирифтанд ва 4 рӯз тавбат гирифтен устода? Албатта. 4 рӯз тавбат гирифтанд. Ина марамат бигӯянд ки баъди тавбатҳо чӣ шуду. Баъд бисёр суханҳои писанд гуфтанд ки ба мо маъқул шуд. Як аям суханҳои худатон аз чизҳои худатон ба мо маълумот диҳед. Марамат. инсон худованд меофарад ва барои имтиҳон. албатта дардам худованд метиҳад ва дармонашам худованд метиҳад. ин дардиҳанда ва дармондиҳанда ки худованд бошад, бо воситаи шахси дигар бояд ки ин корҳо чи тавбат шаванда бошад. инсон мана худованд мана ҳамин хел духтур табиби ҳозиқ Бахтиёрҷон Шоифа насиби мо гардондан. дастҳои мӯъҷизаноки нотакрори ин шахс ба бадани инсон ки мерасад, иншоаллоҳ бо амри худованд банда чи шифо меёбад. ман боварӣ комил дорам ки ман дар бисёр ҷоҳо барои тавбат рафтам, лекин дар назарам ки дар ҳамин 4 рӯз анчаман чи тавбат гирифтам ва дар оянда боварӣ дорам ки сиҳату саломат мешавам. раҳмат ба шумо дӯсти азиз, табиби ҳозиқ, дастатон дардро набинад. барои ҳамин мегӯям ки дӯстию рафоқати инсон ҳамеша поянда бошад ва табибои мо дар амони чи худованд бошанд. ҳазор раҳмат. доимо саломат бошед. Сарвалом бошед. обод бошед.